сумаяи 1.5 сола дарди бадани сухтаашро бо гирия сабук мекунад. ҳоло ки дуруст ҳарф намезанад, ҳамин гуна аз дард шикоят мекунад. бадани ӯ замоне сӯхт ки модар дар ҷои кор буд ва хоҳари 10 солаш барои шустушӯ ба бадани ӯ оби сӯзон рехт. ноомади кор ҳама хел духтарчам вайша иваз мекунад, обозӣ медиронад ки оби ҷӯш мебиёяд, ҳам хел дучор мешавад духтарча. оба намефаҳмад ки ҷӯш омадааст, мебинад ки пуштакҳои духтарчам сирх шудааст. мебиёяд оча мегӯяд ин пустакош хестеса, мебинам духтарчама сӯзондааст. 20 рӯз боз бо daстони баста дар бемористон бистарист. модар барои табобати ӯ аз афроди хайрхоҳ кӯмак мехоҳад. ҳамин хатогим ки ман кор мекунам, ҳеҷ ки нест ки мара нигоҳ кунад. ман 3 фарзанд дорам. 3 фарзанди ман ваё хӯрондан дар кор, пӯшондан дар кор. квартира мешинем, пули квартира метиҳем. азоб кашида кор накунам, кӯдакои мана кинем, шавҳар дорам, шавҳарам дасти кам дорад, зураш намерасад. ман хай камтар ҳамин ҳунар ки доштам кор кардам. табибон мегӯянд барои наҷоти ҷони ин тифл ки 30% баданаш сӯхтааст, талош доранд. зеро аз тахтапушт то ноки пояш сӯхта захмҳои амиқ дорад. дар вақти табобат ҳолати умумии бемор ниҳоят вазнин мемонад, вобаста аст ба ҷароҳатҳои сӯхтаи масоаташон зиёд. ҳангоми бистарӣ 36% масоати бадан бо оби ҷӯш сӯхта буд, ки аз онҳо 30%аш сеюм б 4 дараҷаро ташкил менамоянд. ҳар 1% чуқури ҷароҳатҳои сӯхта баробари 3% ҷароҳатҳои рӯякӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин сабаб агар ҳисоб кунем, мувофиқи индекси пешгӯикунандаи франк, ҳар як агар 30% ба 3 зарб намоед, дар ҷанбаст қариб 96% масоати бадан гӯё ки ҷароҳати сӯхта гирифтааст. хатар ба ҷони тифл рафт нашудааст ва пизишкон мегӯянд бояд 8 ҷарроҳиро пушти сар кунад. яъне ки пӯстҳои ғафси сӯхтае ки ҷой доранд рӯи пӯст гардонидан ҷароҳатҳои сӯхтаро қисман бурида онҳоро аз фасод ва қабатҳои некроз озод намуда, бо марҳила то 4-5% ҳар як амалиёти ҷарроҳиро гузаронида тармими озод бо пӯсти худи бемор гузаронем, ки дар муддати 1 моҳи дигар кӯдак дар беморхона ҷой мегирад ва ин амалиётҳои ҷарроҳӣ дар якҷоягӣ бо табобатҳои консервативӣ, бо гузаронидани хуну зардобаи хун ва дигар дороворҳои зарурӣ гузаронидан эҳтиёҷ дорад. барои кӯмак ба сумайя корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам даст ба кор шуданд. хабари бистарӣ шудани сумайя дар бемористон ва нашри чанд акси бадани сӯхтаи ӯ то он сӯи уқёнус ҳам расид. афроди хайрхоҳ бо боз кардани саҳифаи хосе дар як шабакаи хайриявии амрикоӣ аз тоҷикони муқими амрико хостанд кӯмак кунанд. модари сумайя аз афроде ки барои табобат кӯмак карданд сипосгузор аст ва умед дорад то замони муолиҷаи комили ӯ дасти ёрӣ дароз мекунанд. ҳами кӯмак кардестиян, ҳар рӯз ами духтаро оварда пул додестиян, як рӯз ба аму пул тамом меша, як рӯз ба ҳамин рецептҳоя нишон метиҳем, худошон минимални медонанд ки дору чанд сум мерава, аптекоя бо рафта мепурсанд ба фикрам, чек қати ман нишон метиҳем ки чизе харидам, чӣ мондум ва ё мебинанд чиз харидагӣ мана хай бо омада ёрдам мекунанд ки шумо зиқ нашавед, апа камутун мо ёрдам мекунем. ака манам рум намеша ҳар рӯз ва ёра гум ки манда пул биёре, ман духтарма ин рӯзи хеле ҳар рӯз и духтаро манда рецепт менависанд, мебиёранд духтари мана мекунанд амо уколҳоя. кӯмакхоҳии ин модари нодор барои захмҳои сӯхтаи фарзандаш дар ҳолест ки бемористонҳои тоҷикистон ҳам имкони молӣ аз буҷаи худ пурра табобат кардани беморонро надоранд. тибқи ҳисобҳои миёна барои табобати якрӯзаи афроди то 30 ё 40% баданаш сӯхта тахминан аз 800 то 1000 сомонӣ лозим аст. аммо барои беморони сӯхта дар тоҷикистон рӯзона аз 5 то 10 сомонӣ харҷ мешавад.